салому алайкум бародарони аҳли ислом ва хоҳарони мусалмон. як суҳбатеро мехоҳам ба самъи шумо бирасонам. пеш аз оғози суҳбат аз шумо хоҳиш мекунам ки то охира бо диққат гӯш кунед. ҳар чӣ мегӯм аз барои Аллоҳ мегӯм. Аллоҳ ҳамаи мо шуморо мебинад. фақат шумо фикр накунед ки блогерҳо фақат барои худ суҳбат мекунанд. барои худ ҳар чӣ мегӯм Аллоҳ шоҳид аст, Аллоҳ медонад. аз барои Аллоҳ мегӯм. бисёр суҳбати муҳим аст. то охира гӯш кунед ва як фикр кунед. аз рӯи имондорӣ фикр кунед, иншоаллоҳ ки ба як хулосае меояд. имрӯза алҳамдулилла нигаҳ мекунам бародарони ғарибо ва хоҳарони ғариб як кӯшишҳое кардан, мақсад хайрияҳои кушода кардан ки дар ҳар ҷо хайрияҳо мекунанд. алҳамдулилло пештар кам буд, як бародар парвиз буд. оли имрӯза алҳамдулилло чанд бародарҳое ҳастанд, сиёвушу дигар бародарҳое ҳастанд ки дар картошуш мепартояд ҳама мардуми ғариб онҳо садақа мекунанд. хуш ба ҳолту, ин роҳи нек аст бародарон. аз барои Аллоҳ мегӯм, фақат хуб таваҷҷӯҳ кунед. иншоаллоҳ як шумо каме ҳам ки боша садақа мекунед дар роҳи Аллоҳ, ғариб ки ҳасте, ғами ғариба фақат ғариб мехӯрад. шумо ҳеҷ маҳал фуромӯш накунед бародарон. ҳамин фикри бародарони ғариба ва хоҳарони ғариба фақат ғарибо мехӯрад. ғайри ғариб ҳеҷ кас ғами ғариба намехӯрад. ғами бачаи тоҷике ки аз ватан берун аст ё хоҳари тоҷике аз ватан берун аст, ғами ӯро ҳеҷ кас намехӯрад. дар тоҷик як матал аст, ҳеҷ маҳал фуромӯш накунед. мегӯяд сер парвои гишна надорад. ё ба дигар тавр бигем, савора парвои пиёда надорад. ҳамин инсони фақат дар мошин гаштагӣ парвое надорад ки одам бечора пиёда ҳай пош дар мена парвое тар надорад. ё ин ки серай парвои гишно надорад. ҳамин инсоне ки дар ғарбӣ нагашта азоби дагӣ набошад, ғами ғариборо намехӯрад. ба ҳамин хотир ин саҳмияҳое ки шумо кушода кардаед, хайр мекунед дар ҳам бародарон. ман як дусе видеоша тамошо кардам, алҳамдулиллоҳи вал минна беҳтарин аст. то ҳатто ҳаму доранд чиёша сурат мегиранд, ҳам пулои рӯйкагитона сурат мегиранд, ҳамаша ки чанд қарои кас, чанд қа хайра, чӣ мехаранд ва ба киҳо садақа мекунанд. хуш ба ҳол то алҳамдулиллоҳ. ва дигар ин ки як чизи муҳима мефаҳмонам бародар ба самъи шумо ки шумо фикр накунед ки 1 рублай 2 рублай ё 50 рублай ё 100 рублай ин камай ба ҳеҷ намеша. не, аз барои Аллоҳ ки доде, иншоаллоҳ шумо савоша дар назди Аллоҳ мегиред. нигоҳ кунед, шумо агар андеша кунед, пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам як саҳобаро чӣ гуфт? шумо бихаред, худтона халос кунед ай дӯзах ба як ними хирмо ҳам бошад. нигоҳ кунед, ба ними хирмо. ба чӣ хотир пайғамбар ба ними хирмо гуфт? ба хотире ки ними хирмо ин қака саҳобаи ӯ баъд аз меомадагӣ умматош чикор накунанд, садақаи андакам кам нашуморанд. ҳамун 10 рубл 5 рубле ки мети, ҳамуро аз барои Аллоҳ мети, ба меҳнати ҳалоли худат мети, иншоаллоҳ дар назди Аллоҳ савоша мегирӣ. ба ҳамин хотир хуш ба ҳол ту ки садақа мекунед. пайғамбар нигоҳ ка гуфт ҳамун худтона ай дӯзах халос кунед, ба як ними хирмо ҳам бошад. ва агар ними хирморо наёфте, фа би калима тайиба, пайғамбар ба калимаи хуб, ба як сухани хуб. мақсад я ҳамун видеоро тамошо мекунед, хурсанд мешед, не ки пул надорӣ, ягон карта надорӣ ки дар ҳамун партияи шумо ҳамун садақату бирасад. ҳамун чикор мекунед? дуо мекунед ки худои меҳрубон ҳама мусалмонҳоро ин тариқ бигардон. мешини дуо мекунед ки худои меҳрубон ҳамаи мусалмонҳоро ҳам тариқ бигардон. мо имрӯз дасти ҳамдигар бигирем, ҳамдигарро ёрдам кунем, ҳамтари бигем хайрияҳо зиёд шаванд, ҳам кӯмак зиёд шавад, ҳамун бечоракора ки дасташона бигирем, камо бешам ки боша. иншоаллоҳ фарзандои ману шумо ки паси ману шумо меоянд, онҳо аз мо ибрат мегиранд, онҳо бо беҳтар мешаванд. нигоҳ ки як сол 2 сол пеш фақат Парвиз Тоқа буд. ҳамаи шумо ки мумкин бишносед бачаи Тоҷикистон буд, чӣ хайрияҳое мекард, чӣ кӯмакҳое мекард ба бачаҳои тоҷик ба дигарон. и хуш ба ҳол ту ки ҳамин сафи ҳамин инсонҳо зиёд шудесанд. ба ҳамин хотир бародарон, ҳар куҷо ки бошед, ин суҳбате ки ман кесам, валлоҳи Аллоҳ медонад, қасам ба Аллоҳ, ҳамаш аз барои Аллоҳ мегӯм, на барои худам. ҳар ки садақа мекунад, иншоаллоҳ дар назди Аллоҳ мукофотша мегира. не ки гап да ӯ 1 рубл 2 рубл 50 рубл намера. не ки вақте рӯзи қиёмат меша ки ҳам 50 рубле ки ай меҳнати ҳалоли худо дода, ӯра худованд меҳрубон чанд баробар зарб мезанад ки як савоби зиёд меша. ба ҳамин хотир ҳар куҷо ки диде ва агар рафтау надорӣ, як вақте мешавад ки оилкора мегире, проблемаҳои хунату сар мешавад, даи захира расход мекунӣ, мерава ҳичи надорӣ, не ки мефурату садақа кунӣ, дастуна бардорӣ дуо кунӣ. дуо кунӣ ки худои меҳрубон сафи ҳамин гуна бародарона зиёд кунад. ва дигар як чизи муҳима мехоҳам ба самъи шумо бирасонам бародарон ки ҳамин алалхусус як марг мурдаи меша, як бачаи тоҷик мемира, як хоҳари тоҷик мемира, баъд ҳамунҷа мақсад картҳои банкам мепартоянд ё бигем номерои телефонам мепартанд. хуш ба ҳол ту ки дасти ҳаминҳоро бисёр бигиред, ба хотире ки мурдара медоне борадона, ҳамат медоне ки ай ҳамин зиндада мурда дар иҷа бисёр мушкила.
به همین خاطر او یکی بسیار میسته بو میگیره خوش به حال تو که کسید که باشه دست از برای الله که ان خدا میتهد. همین پیامبر میگه بته در راه الله میتهد. شما سوره الف لام میخونید سوره بقره بعد الحمد خدا آدمای بهترینش ذکر میکنه وقتی بعد نماز ایمان به غیب چی میگه انفاق میکنن در راه خدا ذخیره میکنن مقصد صدقه میکنن. به این خاطر هر کجا که میبینی یک برادر بندگی کرده است یک خواهر بندگی کرده است بیچاره کمغله هممو برای یک بگیم که یک دسم کار کردن رزق حلال میم هممو به همین برای یگام تماشا نمیمیجه. به این خاطر هر کس هر جا میبینی یک مرگ مرده میشه 10 روبل با میگم برادران 50 روبل 100 روبل تو را کم نشمور کم هم که باشن که تو رزق حلال داده ان شاء الله ساوش میگیری و همو چیکار کنید در همون جا بگذرونه که اون برادرایی که مقصد مرگ مرده میشن یا یگام از خواهر یک برادر به تاجیکستان روان کنن ان شاء الله اینم یک دستگیری همدیگه ان شاء الله یک کس میبینه میگه تاجیکا نگاه که دست همدیگه را میگیرن ان شاء الله فرزندای ما بهبود میشن. و دیگر اینکه برادران همین ضبطه که من کم از برای الله میگم انسان ایماندار ایرا همچی یک تعلیم برای خود قبول میکنه و دیگر برادرها برسونه که در همه کار خیره هایی که در هر کجا که هستن همه چیکار کنه اشتراک کنه و یاردم کنه دستگیر همدیگر کنه ان شاء الله که خداوند هم دنیای ما را آباد میکنه هم آخرت ما را. به خاطر که باز میگم که برادران غم برادر غریب خواهر غریبی که در روسیه هست فقط غریبا میدونن غیر غریبا هیچ کنه میدونن آنچه که عیانه به بیان کردن نیست همه میدونی همه اشکار دیگه یگام جای گپی ایسوسش نیست. به همین خاطر بیدار شه ان شاء الله همه صدقه کنه در همین جا ان شاء الله که ساوش میگیره. خداوند همه ما و شما را هدایت برای راست کنه.